дар кишварҳои африқо бо сабаби норасогии озуқаворӣ тақрибан 21 миллион сокинон дар ҳолати марг қарор доранд кишварҳои ба монанди ҷануби судон сомалӣ яман ва шимоли шарқии нигерия тақрибан б1 миллион инсон ниёз ба озуқаворӣ барои зинда мондан доранд дар ин хусус котиби матбуотии дафтари созмони милали муттаҳид оид ба ҳамоҳангсозии корҳои башардӯстона енс лайерк дар брифинг хабар дод масалан тӯли чанд сол аст ки дар сомалӣ хушкӣ идома дорад ва борон намеворад сокинони маҳаллӣ мегӯянд вақте ки хӯрокамон нест хоб ҳастем мо калонсолон бо як илоҷ зиндаем вале кӯдакон тоқат карда наметавонанд сарвазири кишвар мегӯяд бо сабаби хушкӣ нисфи аҳолӣ азият мекашад дар давоми чилуҳашт соат яксаду даҳ нафар аз гуруснагӣ ҳалок шудаанд бояд қайд намуд ки таъминкунии озуқаворӣ ва бехатарии оби кишвар яке аз маҷбуриятҳоест ки бардӯши ҳоким мебошад вале имрӯз режимҳои кунунии кишварҳои олами ислом дар ғами мардум нестанд баръакс бо афзоиш додани сарвати худ овораанд ва аз пайи иҷрои хоҳишҳои хоҷаҳояшон мебошанд